ба ғишти пухта, ҳам ба ғишти лоӣ ҳисоб кардагем. 21280 сомон расходи кириша шида. Ана фарқ байни ғишти пухта ва лоӣ 17392 сомон. салом алайкум, подписчикои канали Чӣ гуфтӣ ва ҳамаи тамошобинони ин канал. бародарон, имрӯз видео дар мавзӯи як проекти хонаи 5 ҳуҷрага мешавад. ин як бор суратша бинед. чӣ диден суратша бародарои нами хонара мо расходша аз 0 то будшавиша ҳисоб кардагем ва проектша ҳамаша размерош қати кашидагем. видеоро бо диққат тамошо кунед то охира ҳатман ба шумо маъқул мешавад. рафтем. хонае ки дар навор дидед бародарон, ин ҳамаи проектуш хонаи 5 ҳуҷрагай пешту пешдулон дора. ана ҳамин хонаро бародарон мо ҳамаша аз 0 то будшавиша ҳисоб кардагем расходша. ҳозир ҳамаша ба шумо гап мезанем чанд расход мешавад. ира ҳам ба ғишти пухта, ҳам ба ғишти лоӣ ҳисоб кардагем. вале ҳамаша ба шумо гап мезанем. проекти намеяй бародарон 5 та хонай. ина инҷа калидор мешавад. ду тарафа хона, ана инҷарам 2 хона, байнда як хонаи дига. хайр размерош ҳамаш ҳастай бародарон. худтон дидестен. ҳамира ҳозир мо ҳама расходоша гап мезанем. обши фундамент бародарон 79,4 пагони метрай. ҳамира мо ҳам ба ғишти пухта ва ҳам ба ғишти лоӣ ҳисоб кардагем. ғишти пухта 2 метр баландӣ, обши 79 пагони метр, ғишт 20540 дона меравад. ана аву бо минус дару тирезаҳо мешавад. минус дар 7 дара 175 дона, дарда минус мешавад, ҳар як дарда 1225 дона. ана минус тиреза 10 та тиреза, ана 153 дона, як тирезада минус мешавад 1530 дона, 17785 дона ғишти пухта дар ин проект меравад. ана ғишти лоӣ бародарон 2 метр баландӣ, обши 79 пагони метр, ғишт 9875 дона дар ҳамон меравад. бо минус мешавад дару тирезаҳо. минус дар 7 дар 74 дона, як дарда минус мешавад 518 дона. ана минус тиреза 10 та тиреза 70 дона минус мешавад, 700 дона дар тиреза минус мешавад. обши 8657 дона ғишти лоӣ қати меравад. ана ҳамира ҳозир ҳамаи расходша аз 0 то будшавиша шумода гап мезанем. расходи фундамент бародарон дар 79,4 пагони метр 70 дар 40 рехтаган. ана семен 80 халта меравад. сименти 500 ҳисоб кардем 43 сомонӣ, 3440 сомон. арматур барои армировать кардан 75 дона, яъне 4 ряд арматур армировать кардаган 25 сомонӣ 1875 сомон. сим 5 килограмм барои ҳамон армировать кардан 15 сомӣ 75 сомон. санг 3 камаз 230 сомонӣ 690 сомон. шебен 2 камаз 600 сомонӣ 1200 сомон. қум 2 камаз 120 сомонӣ 240 сомон. обши ҳамун устопули дар ҳамун фундамент рехтан 1 пагони метр 30 сомонӣ рехтаган 79 пагони метрай 2370 сомон пули усто шидагай. расходи ҳамун фундамент обши 9890 сомон дар фундамент ҳамун проект расход шидагай. ҳозир расходи стена девор бо шумо да гап мезанем бародарон. расходи девор стена 2 метр баландӣ бо ғишти лоӣ. ғишти лоӣ 8657 дона меравад, яъне 45 дирҳамай як донаи ҳамун ғишт. 3895 сомон. ана хок барои раствор шӯридан 1 камаз
мерасад 70 сомон ай. Сетка 2 рулон 200 сомонӣ 400 сомон барои байнои ҳамо 5-6 ряда мемонӣ. Ана тол 2 рулон 70 сомонӣ 140 сомон. устопули як ғишт 30 дирҳамӣ мечинанд дар ҳамин ноҳияи Ҷиликӯл, яъне ҳамин территорияи вилояти Хатлонда 2597 сомон пули усто шидагиай. Обши расходи стена бо ғишти лоӣ 7102 сомон расход шидагиай. Ана расходи стена 2 метр баландӣ бо ғишти пухта. ғишти пухта бародаро 17800 дона мерава. 58 дирҳами ғишти ҳисор 10324 сомон ғишти пухта мешавад. Доставкаи ҳамон ғишт бародаро 2 рез примерно гирифтагӣ 3000 сомон. Ана семен 70 халта 43 сомонӣ сементи 500 3010 сомон. қум 2 камаз 150 сомонӣ 300 сомон. сетка 3 рулон 200 сомонӣ 600 сомон, яъне барои байни 5-6 ряда мемонӣ сетка дар кор мешавад. тол 2 рулон 70 сомонӣ 140 сомон. устопули бародаро як ғишти ҳамура 40 дирҳам устуҳо чиндагианд, яъне мечинанд 7120 сомон. обши расходи стена бо ғишти пухта 24494 сомон. стена бо ғишти пухта ҳамуда расход мешавад. ноз бо расходи кириша шумо гап мезанем бародаро. видеоро бо диққат тамошо кунед. расходи кириша дар хонаи 1670 дар 740 3 шифр, яъне киришаи конверт мегӯем, хато намекунем. тахта болои деволда, яъне айтаяму дастакон места 8 дона мерава 6 метра 025, яъне 200 баруш 1545 сомонай 360 сомон. тахтаи дастак 6 метра 050 баруш 15 50 дона мерава 100 сума як донаи аму тахтаи 50 5000 сомон. ана тахтаи чорни бародаро 6 метра 025, яъне 6 метраи 200 баруш даҳак 120 дона мерава 30 сомонӣ 3600 сомон. тахтаи стойка, яъне барои карават кардан, барои шифр, ҷои шифр тайёр кардан 6 метра 0 сараковка баруш 15 40 дона мерава 85 сомонӣ 3400 сомон. рейкаи падшифр бародаро 6 метра 55 40 дона мерава 28 сомонӣ 1120 сомон. ана мо шифр тоҷикӣ хати ҳисоб кардем бародаро. 3 шифр 102 дона мерава. шифр тоҷикистон 50 сумай 5100 сомон. мех обши 15 килограмм, яъне 120 мерава 100 мерава 70 мерава. фарнадора ҳар як килограмми аму 10 сомон ай 150 сомон. устопули бародаро як шифр 25 сомон ҳамо устоо мезананд, яъне ҳамаш тайёр мекунанд, аз рӯи шифр ҳисоб мекунанд 25 сомонӣ 2550 сомон пули усто шидагиай барои кириша. обши расходи киришаи ҳамон хона бародаро 21280 сомон расходи кириша шидагиай. ана мо ҳамеро бародаро обши ҳисоб кардем расходша. ана агар бо ғишти пухта бичинӣ 55664 сомон бо ғишти пухта расход мешавад. ана ғишти лоиқати агар бичинӣ 38272 сомон 38272 сомон бо ғишти лоӣ расход мешавад. ана фарқ байни
ғишти пухта ва лои 17392 сомон фарқ мекунад байни ғишти пухта ва лои. Анами буд проекти имрӯзамон бародаро. Агар видеои мо ба шумо маъқул шид боша, ҳатман лайк дар комментариё нависед ва подписатсия кунед бародаро. Чӣ намуд проекте ба шумо даркор боша, мо ҳатман сиёмка мекунем, дар мавзӯъш гап мезанем. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед то видеои оянда.